риоя накардани меъёрҳои моҳидорӣ ва буридани дарахту буттаҳо бе иҷозати мақомотҳои назораткунанда ҷавобгарӣ дар пай дорад. Милитсияи экологӣ ва сайёҳӣ якчанд далели харобиовар ба муҳити зист ва сарватҳои табииро ошкор намудааст, ки дар гузориши навбатӣ маълумот хоҳем дод. барои ҳифзи сарватҳои табиӣ ва таъмини амнияти экологӣ, масъулини милитсияи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ мунтазам чорабинӣ ва реду амалиётҳои пешгирикунандаю таъсиррасонанда гузаронида, кирдори ба табиат харобиовар аз ҷониби шаҳрвандонро муайяну ошкор менамоянд. Чунончи давоми ҳафтаи гузашта бе мувофиқа бо мақомоти ҳифзи муҳити зист, буридани 11 дарахти сафедори дар ҳолати нашъунамо буда аз ҷониби сокини ҷамоати деҳоти нуфароҷи шаҳри Истарафшан, амалест, ки аз таъсири он муҳити зист зарар дид ва мавриди чораҷӯии милитсияи экологӣ қарор гирифт. Дар ҷараёни корбарӣ ва назорат ҷиҳати риоя кардани қоидаҳои моҳигирӣ дар ҳудуди обанбори баҳри Тоҷик, милитсияи экологӣ далелҳоеро ошкор намуд, ки аз ҷониби моҳидорони хоҷагии моҳипарварӣ анҷом дода шуда ба талафоти захираҳои моҳӣ мусоидат менамояд. аз ҷумла ба ҷои мутобиқи иҷозатнома бо истифода аз 15 тури моҳидорӣ машғул шудан ба сайди моҳӣ, истифодабарии зиёда аз 40 тур ва аз ин ҳам бештар. маҳз риоя накардани меъёрҳои муқарраршуда дар коҳиш ёфтани захираи моҳӣ мусоидат мекунад. давоми моҳи ноябр кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар ҳудуди обанбори баҳри Тоҷик, минтақаҳои шаҳру ноҳияҳои Конибодому Бобоҷон Ғафуров 5 ҳолати қоида вайронкунии моҳидориро ошкор намуда, зиёда аз 350 килограмм моҳӣ ва 2000 метр тури моҳигириро бо тартиб додани санад мусодира намуданд. мавриди зикр аст, ки ҳар як чунин муносибати дағал бо табиат аз маърифати пасти экологӣ доштани шахси содиркунандааш шаҳодат медиҳад.